Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ҷастин Гейҷи гуфт ки аз муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Майкл Чендлер чӣ интизор аст. Биён суханҳои Гейҷиро гӯш мекунем. Чендлер ҷангвари чолок ва тарканда аст, аммо ӯ ба нақшаи ҷанги ман халал расонда наметонад. Ман кай ки хоҳам метонам ба ҳар тараф ҳаракат кунам, ба қафо, ба пеш, ки ҷое ки хоҳам ҳамон тараф ҳаракат мекунам. Суханҳои ӯ барои ман ягон маъно надоранд. баъди оне ки ман ӯро ба нокаут роӣ мекунам, ба ман кафолат барои муҳорибаи унвонӣ медиҳанд, гуфтааст Гейҷи. дӯстон, дар ҳақиқат ҳам Чендлер ва ҳам Гейҷи зарбаҳои хеле сахт доранд ва дар стойка ҷангиданро дӯст медоранд. бисёри мутахассисҳо боварӣ доранд ки муҳорибаи онҳо дар якум ё дар дуюм раунд ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Майкл Чендлер аллакай шаби 7 ноябр дар турнири UFC 268 баргузор мегардад. яке аз ваҷгарони маъруфи тоҷик, дукарата финалисти ташкилоти PFL Лоиқ Раҷабов дар саҳифаи инстаграми худ эълони хеле эҳсосотона кард. биён суханҳои Раҷабовро гӯш мекунем. баданым ай кор баромад, на ин ки духи ма. гирияро ба дигар кас мемонам, фикри хестан даем. ман на ҳар маротиба ин гуна дар фикр мезадам. барои худам шавқовар аст, баргаштан барои худи ман, навиштааст Раҷабов. ва дӯстон, аз суханҳои Лоиқ фаҳмида мешавад ки ӯ баромад карданро идома медиҳад ва боз дар мавсими навбатии PFL иштирок хоҳад кард ё ин ки дар ягон ташкилоти дигар. ҳозирашда ин чиз номаълум аст ки ӯ дар куҷо карьераи худро идома медиҳад, аммо ӯ баромад карданро идома медиҳад. ин чиз аниқ аст ва албатта ки ин чиз моро ва тамоми мухлисони Лоиқро хурсанд мекунад. хотиррасон мекунем ки Лоиқ Раҷабов дар финал дар муҳориба зидди вазгари бразилӣ Рауш Манфио бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. мо ба Лоиқ сабр, омодагии хуб ва бозгашти баланд хоҳонем. дӯстон, шумо Лоиқро дар кадом ташкилот дидан мехостед? метонем фикротонро дар комментария нависед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов оиди баромади рафиқи худ Зубайра Тухугов фикроша баён кард. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. мо аллакай муддати дароз якҷоя тамрин мекунем ва мо доимо дар нақши шарики спарингӣ будем. аммо чунин шуд ки соли охир ман оҳиста оҳиста ба нақши мураббӣ гузаштам, гарчанде ки тамрин ва гӯштин гирифтанро бо якдигар доимо идома дода истодаем. ман танҳо гуфтан мехоҳам ки аз ҳама зиёд дар ғалабаи Зубайра хурсанд шудам, чунки медонистам ки ӯ бо Осеб меҷангад ва мефаҳмидам ки ҳар лаҳза Осеб аз худ хабар дода метавонад. ҳатто дар вақти тамрин буд лаҳзае ки мо бо ҳамаи даста аз ӯ хоҳиш кардем ки муҳорибаро ба саҳнаи дигар кӯчонем. дар ин муҳориба Зубайра тобоварӣ, рӯҳан сахт будан ва бо ҷангвари сахт дар стойка ҷангиданро нишон дод. бародар, барои ту хеле шодам, акнун шартномаи нав мебандем, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Зубайра Тухугов дар турнири UFC 267 бо варзигари бразилӣ Рикардо Рамос вохӯрд ва тамоми 3 раунд дар стойка ҷангид ва дар натиҷа бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. ҳамчунин ин охирон муҳорибаи Зубайра аз рӯи шартнома буд ва акнун чӣ хеле ки мебинем онҳо боз шартномаи нав бо UFC мебанданд ва Тухугов карьерашро дар UFC идома хоҳад дод. дӯстон, ба шумо муҳорибаи Зубайра Тухугов писанд омад ё не? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то бозии хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришму сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.